Пеш аз сар кардани видео мехоҳам дар бораи кӯрпачаҳои Мадонна барои шумо маълумот диҳам. Кӯрпачаҳо доставка ба тамоми шаҳрҳо ҳаст, яъне Москва, Санкт Петербург, Екатеринбург, Ростов, дар кадом ки шаҳре ки бошед, бо тариқи яъне транспорт роҳӣ карда метавонем, яъне доставка. Кӯрпачаҳо чорта кӯрпача ва чорта болишташ бо нархи 18 ҳазори рубли мебошад. Ҳамаш дастдӯхти шаҳри худамон, яъне Тоҷикистон мебошад. Пахтаҳош бо сифати аъло, дастдӯхташ бо сифати аъло. Метавонед шумо кадом намудаш маъқул бошад, метавонед яъне скриншот карда ҳамин рақами ватсаби ман ба роҳӣ кунед. Мо метавонем ба шаҳри шумо яъне доставка ҳамин кӯрпачаҳои зебо роҳӣ кунем. Салом, дӯстон, хушомадед ба канали Пухтупазҳои хонагӣ. Мо имрӯз ҳамроҳ як намуд кекс капейки тайёр мекунем, беҳад болаззат, яъне бо кремаш аҷоибот болаззат мешавад. Маҳсулоти лозима барои хамираш ба мо чиҳо лозим? 150 грамм масло, масло мо дар ҳарорати хона бошад, 120 грамм сахарни пудра гирифта, метавонед ҷошба яъне шакари майда истифода баред, ки хушрӯ об шавад, 100 миллилитр шир, ҷои шир ба кефир ҳам истифода баред мешавад, 200 грамм орд, ду дона тухм ва як пачка разрыхлитель лозим аст. Ҳамин маҳсулотҳо барои тайёр кардани хамираш лозим аст. Мо дар аввал яъне маслоя лат мезанем бо сахарни пудра то сафед шуданаш. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худованд кори мо ба файзу барака ва обрӯ диҳад. Бо миксер лат мезанем. Бисмилла. Маслои сахарни пудраи лат задем. Ман акнун ду дона тухмомои ҳамроҳ карда як бори дигар хушрӯ лат мезанем. Мана, тухмам лат задем. Яъне акнун мо яъне шира ҳамроҳ мекунем. Мана, 100 миллилитр ширамоям ҳамроҳ карда, ҳамаша як бори дига хушрӯ лат зада, баъд орда ҳамроҳ мекунем. Мо тайёр. Мо акнун орда ҳамроҳ мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳатман орд ба мо разрыхлитель а ҳамроҳ мекунем. Мана, разрыхлитель а мо ҳамроҳ карда, метавонед бо ҳамроҳи венчик ё ки миксер лат занед. Хамири ман ин тараф тайёр шуд, на ғафс, на суюқ. Метавонед кондитерский мешок бигиред ё ки ин тавр қолабчаҳо бигирем. Ҳозир ман қолабчоба мегирам. Ҳамин гуна яъне қолабчо гирифтам, қолабчаи одноразовый, махсус барои яъне хел кексо, 12 дона. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯа. Метавонед яъне силиконовый қолабобаам пазид. Хамира гирифтам, кондитерский мешок а мо ина қолабчоба мегирем, ҳамаша якхел кара. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. На он қадар пур мекунем. Қолабчоба гирифтам махсус. Мемонем ба 170 дараҷа 15-20 дақиқа. Ба на кексои мо ҳам тайёр шуд. Нигоҳ кунед, чӣ хел подъёми хушрӯа дод, хамираш резанаки аҷоибот. Мо кунем ба крем тайёр мекунем. Метавонед шумо мобайниша гирифта, яъне дохилаш ба ҷем ҳамроҳ кунед. Ман бошам имрӯз рӯш ба крем мекунам. Рости гап, ҳам ҷем, ҳам крем накунам, гуфтам, тоқа танҳо крем кунам. Барои ҳамин ҳозир креми яъне масляный тайёр мекунем. Ина то хунук шуданаш мо крема тайёр мекунем. Мана, гирифтем 180 грамм масла. Мо сгущённое молоко ҳамроҳ мекунем. Метавонед сахарный пудра ё ки қиём тайёр кара ҳамроҳ кунед. Бисмиллоҳ. Маслаи 2-се дақиқа худаша задам. Нигоҳ кунед, чӣ хел сафеди. Акнун сгущённое молоко ҳамроҳ мекунем, яъне дар 12 қошуқ. Ҳамаша хушрӯя бори дигар яъне лат мезанем. Лат мезанем бори дигар. Кунед, креми мо чӣ хел хушрӯ тайёр шуд, силиқи хушрӯ омад. Бисёра мегӯянд, ки масло молоко и занем, яъне мебурад, аз сабаби ки масли яъне фоизаш баланд бошад. Мана, ин тавр яъне креми сахти хушрӯ тайёр мешавад, таби дил намебурад тамоман. Масло мо дар ҳарорати хона бошад. Мемонем. Мана, ман гирифтам ду қошуқ, яъне крем ба ранг ҳамроҳ мекунам, яъне красители розовый. Мона, ҳамин ҳамроҳ мекунам камтар. Мо ранг метиҳем, яъне нигоҳ кунед, сурх камтар қош кунед, бо сурхи ба нур мешавад. Мана, ду капля яъне ҳамроҳ кара, хушрӯ ҳамеша омехта мекунам. Ва ин ранг метавонед чанд хел, яъне ранги ба нур, бенур ҳосил карда метавонед. Бисёртар кунед, бо ба нуртар мешавад, камтар кунед, бо бенуртар мешавад. Розовиҳомоя мегирем, яъне мишокомоба, ми кондитерский мишокомоба гирдоба гирд мемолем, яъне худаша намемонему, ҳамин гирди, яъне ҳамин кондитерский мишокомоба мемолем. Так мемолем. Мана бинед, дохилаш холӣ меистад, сафед меандозем. Хушрӯ мана розовӣ кардем то охира. Мана розовӣ молидем, нигоҳ кунед, дохилаш холӣ истодааст. Аку меандозем, яъне креми сафедомоя, нигоҳ кунед, дохилаш холӣ. Хушрӯ мегирем. Гирифтем, яъне кексомоя, мана насадка мемонем, яъне гул инҷашба мемонем, мана гул мекунем. Мана ин тавр нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ омад гулаш. Мана нигоҳ кунед, тамоман яъне оддӣ гулмониш, ҳамту як круг ҳамин чағ мезанонем, мана тамом. Мана чӣ хел гули хушрӯ омад. Рангаша бинед, чӣ хел яъне гул ранги хушрӯ дод. Мана ҳамаша мо яъне ҳамин тавр мана крем мекунем. Мана нигоҳ кунед, намудаш чӣ хел омад. Мо камтар инба, яъне ҳамин мана жемчугчаҳо мегузорем, ки боз намудаш хеле зебо биёд. Мана ҳамин тавр дута сета мегузорем ҳар якашба. Чӣ гуна мебинед, кекси мо ҳам тайёр шуд. Нигоҳ кунед, намудаш чӣ хел аҷоибот омад. Мана гулош. Мо ина як соат, яъне холодильникро нигоҳ медорем, кремош шах шавад, баъд дарунаша реза карда мебинем, ки дарунош чӣ хел омада бошад. Кексои мо ҳам дам гирифт, нигоҳ кунед, кремош сахти хушро шуд. Мо ако дарунаша реза карда мебинем, дарунош чӣ хел омадааст. Ман гирифтам, яъне қолабаша. Мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Нигоҳ кунед, кремошам чӣ хел хушрӯ. Реза кунияш беҳад. Мана хамираша нигоҳ кунед, хамирош чӣ хел дарунаш хушрӯ пухтагӣ. Ягон қити ҷои хомиш не, падиёмош хушрӯ. Шумо ҳама ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, ёру дӯстое даъват кунед. Иншоалло боз бо дастгирии шумо видеоҳои беҳтару беҳтар мешавад. Хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.